омода намудани муассисаҳои таълимӣ барои давраи тирамову зимистони солҳои 2021-2022 қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон доир ба омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти мамлакат барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамову зимистони солҳои 2021-2022 ба ҳисоб рафта, ҷиҳати амалӣ намудани он, эҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон М.Алишер Худобердӣ аз вазъияти омодагии муассисаи типи нави рақами 4 ноҳияи Ванҷ ба давраи зимистон аз наздик шинос гардиданд. муассисаи таълимӣ бо тамоми шароити муосир таъмин буда, системаи гармидиҳӣ ба пуррагӣ тариқи бухона фаъолият дорад. ин аст ки ба ҳолати имрӯза дар анборхонаи мактаб зиёда аз 81 тонна ангишсанг захира карда шуда, он барои бо муваффақият паси сар намудани зимистони дар пеш истода кофӣ маънӣ дод карда шуд. М.Алишер Худобердӣ зимни шиносоӣ аз омодагии синфхонаҳои таълимӣ ба давраи зимистон бо хонандагон суҳбати самимӣ намуда, барои иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ба кӯдакон тавсияҳои судманд дод. зимни сафари корӣ ба ноҳияи Ванҷ, иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон М.Алишер Худобердӣ аз фаъолияти бозори марказии ноҳияи Ванҷ ва маркази савдои ноҳия Дидан намуд. ҳангоми суҳбат бо соҳибкорон, иҷрокунандаи вазифаи раиси вилоят ба масъулини ноҳия ҷиҳати мӯътадил нигоҳ доштани нарху наво ва таъмини бозор бо маҳсулоти сифатнок ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар ноҳия фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал ба пуррагӣ ба роҳ монда шуда, нархи маҳсулоти кишоварзӣ арзон маънӣ дод карда мешавад. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ванҷ, иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо шароити хизмати сарбозону афсарони дидбонгоҳи сарҳадии қушунҳои хушкигарди вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мустақар дар ноҳияи Ванҷ аз наздик шинос гардид. ҷиҳати таъмини сарбозон бо маҳсулоти ғизоӣ ва сӯзишворӣ ва бо мақсади пасисар намудани давраи тирамову зимистони солҳои 2021-2022 ба масъулин супоришҳои иловагӣ дода шуданд. қайд гардид ки дидбонгоҳи сарҳадии қушунҳои хушкигарди вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мустақар дар ноҳияи Ванҷ дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, бо муосиртарин шароит барои хизмат таъмин мебошад. иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҷои хоб ва ошхонаву синфхонаҳои омӯзишии сарбозон дидан намуда, ба сарбозони шуҷои ватан барои адои қарзи фарзандии худ дар назди давлату миллат масъулияти баландро тақозо намуд.